Короче, гушка, сали мама навхит кардам талант дорам, таланти репери. Барам ха ҷурай ман агар бошӣ, репи аввал гӯш Ман нафаҳмидам, ту як студенти бариқ бо репер шудани? ҳо. Ту фақат гӯш кӣ, репа маъқул нашуд, ма кӯч. Хай гӯш кардистем. Ман тура мехом, ту мара мехоҳӣ, мекунем бо ҳам. Нашиди чота. Чи ай лавкашон, ман тура ягон чӣ пурсидам, прическа даранги занавеска? Соз гавзан? Зинук. Нее. Зинук табиги гуфтаесам, намефаҳмӣ сарат ранги гантел? Қурбон ором ша. Охай куна бика, гуфтам ман даи хондам. Хай майли мада маъқул шуд. Серьёзно? Ҳа. Шӯхӣ дорӣ ту? Чени медонӣ ки? Чени ки? Бигӯ муд. Богу, конечно. Чени қадами қурбон. Биги усмо, тавоз мегирам? Хай ҳамихе, ҳа? Охи чо кунам?